Assalomu alaykum. Ahli guruhi Angur va bog'. Akoy Iskandar. Assalomu alaykum boz як бори дигар. мо қарор дорем дар шаҳри Панҷакенти деҳаи Майката дар боғи ман Егамов Мақсуд. Мана ин деҳаи Майката имрӯз ҳаво камтар туман. ин боғи ман дар баландии 1100 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. ин боғ боғи лалмӣ гӯема мешавад. ва ман мехостам ки ба акай Искандар нишон диҳам мана ин пистаҳое ки шумо моҳи феврал ба мо ҳамчун тӯҳфа роҳӣ карда будед, ба ҳамин ҳолат омада расид. ман дар навор вақти шинондан нишон дода будам. инҷа шах санг аст. мо сангро канда партофта ба ҷояш хок оварда шинонда будем. хок бо пору омехта карда шуда буд. мана ин пистаҳо ба ҳамин ҳолат омада расиданд. бисёр ниҳолҳои бақувват, амалашон тез. мана беҳтарин ниҳолҳо. ва ман худо хоҳад моҳи август ҳамин моғҷа пайванд гирифта ба пистаҳое ки аз донака шинонда будам пайванд мекунам. ҳамин сол 1-2 таҷриба гурзондам. ҳоли маҳкам надидаким ки гирифт ё нагирифт. аввали баҳор aniq мешавад худо хоҳад. ина баргоша ман канда парафтам ки поям бутарва буд. мана ин заминро эътибор дед. мо пастяне бо пору хел камек хоку инҷа ки санг аст, болои сангу хоку бегона оварда партофтам инҷа замин кардем. соли оянда тайёргари ин зимистон ино кофта тайёр мекунем худо хоҳад. ва як навори акои Искандарро ман тамошо карда ҷудо хурсанд шудам. як навори акои Искандарро тамошо карда ҷудо хурсанд шудам ва хостам ба ҳамин озмуне ки анор шуда истодааст числои 3 ноябр, яъне ин ҳафта рӯзи якшанбе. лекин мо анор надорему. анорҳои моҳоли хӯрдан мана дар инҷа ҳастанд, хӯрдан ино. мо анор надорему. ҳамчун аъзои гурӯҳи Ангуро ки бо ҳастем хостам иштирок кунам. худо насиб карда бошад, худо хоҳад иштирок мекунем иншоаллоҳ. ин себои северенка бисёр беҳтарин себо, хушрӯ. ҳамин сол меваи хуб дошт. ман якчанд тоашон навор ба навор гирифта будам. дида будед. боқӣ сарбаланду саломат бошед. бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед. писта коред. писта ҷудо беҳтарин дарахте ки дар ҷоҳое ки лалми кӯҳу теппаҳо мешавад, бисёртар писта беҳтар буд. соғ саломат бошед.